салом тамошобинони шабакаи агротехти ҷи. имрӯз мо дар бораи пиряхҳои тоҷикистон ва мушкилоти он бо ҳам суҳбат менамоем. об дар осиёи марказӣ неъмати бебаҳо, муҳимтарин унсури миллӣ ва амнияти минтақавист. об дар баробари неъмати истеъмолии зарурии ҳаётӣ будан, асосан дар хоҷагии халқ бо мақсади обёрии замин ва тавлиди энергия истифода бурда мешавад. ҳоло муайян шудааст, ки зиёда аз 90% оби ҳавзаи Арал дар обёрии кишоварзӣ сарф мегардад. бо афзоиши аҳволӣ ва беш аз пеш расидани кишварҳои минтақа ба шароити шукуфоии иқтисодӣ, талабот ба об то рафт зиёд мешавад. дар 60 соли охир шумораи аҳолӣ дар минтақа аз 20 миллион ба 65 миллион нафар ва талабот ба истеъмоли солонаи об аз 60 километри кубӣ ба 110 километри кубӣ расида, мувофиқи пешгӯиҳои илмӣ ин талабот то соли 2030 боз то 20% афзоиш хоҳад ёфт. вобаста ба тағйирёбии иқлим ва ба таври бесобиқа гарм шудани ҳаво, обшавии аз меъёр зиёди пиряхҳо, масъалаи таъминоти минтақа бо обро дар солҳои наздик боз ҳам печидатар хоҳад кард. тоҷикистон дорои захираи фаровони обист ва 60% оби дарёҳои Осиёи марказӣ, аниқтар аз 64 миллиард метри мукааб об ҳар сол дар қаламрави кишвар тавлид меёбад. манбаи ин оби фаровон дар навбати аввал боришоти зиёди барфу борон дар минтақаи баландкӯҳ бошад, аз сӯи дигар пиряхҳост ва дар натиҷаи паиҳам боридани барф ва ба сардии ҳаво ба зудӣ об нашудан он дар минтақа қомат афрохтаанд. қариб нисфи ҳамаи қиддаҳои пиряхи Осиёи Миёна дар ҳудуди Тоҷикистон дар баландии 3500-5300 метр аз сатҳи бар воқеъ гардидааст. қисми асосии пиряхҳо ба қуллаҳои баландтарини кӯҳҳои Осиёи марказӣ, қуллаҳои Сомонӣ, собиқи коммунизм ва Абуалӣ ибни Сино, собиқ ба номи Ленин, рост меоянд, ки аз 3/2 ҳиссаи ҳамаи ҳудуди яхбандиро ишғол намуданд. ҳудуди васеъи пиряхҳо дар ҷои пайвастшавии қаторкӯҳҳои Академияи илмҳо, Дарвоз, Пётр Як ва Ванҷу Язғулом ба назар мерасанд. пиряхҳои хурду миёна ва бузург бо 559 километри кубӣ яхи худ беш аз 8000 километри кубӣ ва қариб 6% масоҳати ҷумҳуриро фаро гирифтанд. майдонҳои калони яхбандии Помири шимоли ғарбӣ аз ҷиҳати фарохии масоҳат ва ҳаҷми бузурги ях аз дигар майдонҳо тафовут дорад. пиряхи азими Феченко ба дарозии 71 километр, бараш 2 километр ва баландиаш 1 километр ва даҳҳо пиряхҳои дигар дар ҳамин ноҳия воқеъ гардиданд. пиряхҳо ба ташаккулёбии ҷараён ва реҷаи об дар дарёҳои ҷумҳурӣ ва таъмини оби дарёҳои ҷониби мамлакатҳои поёноб ҷоришаванда бевосита таъсир мерасонанд. онҳо аз як сӯ таъминкунандаи оби дарёҳо бошанд, аз сӯи дигар танзимгари табиии ҷараёни ҷоришавии обанд. вале дар 50 соли охир дар натиҷаи тағйирёбии глобалии иқлим ва гармшавии атмосфера ба таври ғайримуқаррарӣ обшавии аз ҳад зиёди пиряхҳо ба мушоҳида мерасанд, ки боиси ташвиши ҷиддии ҳукумати Тоҷикистон гардидааст. зеро ба идомаи бардавоми ин ҳодиса на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар тамоми минтақаи Осиёи марказӣ проблемаи таъминоти об ба миён меояд. тибқи таҳқиқоти гурӯҳи олимони тоҷик, ҳоло бо сабаби гармшавии глобалии иқлим, деградатсияи пиряхҳо авҷ гирифта, онҳо ҳар сол аз 0.8 то 1% масоҳати худро гум мекунанд. илман ҳисоб шудааст, ки ҳар сол 1 градус гармӣ омадани ҳаво ба ҳисоби миёна дар як шабонарӯз 7 миллиметр қабати пирях об мешаванд. омилҳои обшавии пиряхҳо бисёранд. ба ғайр аз гармшавии бесобиқаи ҳаво дар кураи замин, ки олимон инро ба афзоиши газҳои гулхонагӣ, бахусус гази ангидриди карбон дар қисмати болои атмосфера бар асари сухтусӯзи сӯзишвории минералӣ дар фаъолияти инсон нисбат медиҳанд, боди афғонӣ, зуҳуроти метеорологии Эл-Нино, гарду чанги майдони хушкшавандаи баҳри Арал, сиклонҳои гарм, обкушоӣ ва ҷоришавии об аз таги пирях низ омили таъсиррасон дар обшавӣ бо сурати пиряхҳо дониста мешавад. масалан, пиряхи аз ҳама калонтарини Тоҷикистон Феченко аз аввали асри 20 нахустин андозагириҳои инструменталӣ дар соли 1928 то ин ҷониб 1 километр ақиб рафта 5 километри квадратӣ яхашро талаф додааст. ҳамзамон пиряхҳои ҳаҷман хурдтар, ки дар поёнтар аз Феченко ҷойгиранд, аз таъсири гармӣ бештар об шуда миқдорашон кам гардидааст. умуман аз рӯи ҳисоби олимони яхшинос, масоҳати яхбандӣ дар Тоҷикистон аз нимаи асри 20 то имрӯз 20% коҳиш ёфтааст
و تا سال 2050 با گرمتر شدن هوا باز 2 گرادوس نسبت به حالت امروزه پیریخ‌ها بیشتر آب شده باز همین قدر مساحت خود را گم میکنند که این باعث کم شدن آب دریاها و با وجود آمدن مشکلات در تامینات آب در منطقه آسیای مرکزی میگردد. برای آموختن حالت پیریخ‌ها اکسپدیسیاها با مقصد آموزش حالت پیریخ‌های فیچنکو، دیدال و بیوچنی با حوزه سرخاب سالهای 2016-2017 خیلی پرثمر گذشتند. پیریخ کلانترین جهان فیچنکو در طول 100 سال 1.5 کیلومتر عقب رفته از روی مساحت 11 کیلومتر مربع کوتاه‌تر شده است. حالا با سرعت 15-20 متر در یک سال به عقب می رود. در حوزه دریابی آب خینگو پیریخ کلانترین گرما با شدت تنزل می نماید. از سال 1940 تا سال 1985 آن قریب 3 کیلومتر عقب رفته 31.1 کیلومتر کوادراتی مساحتش را از دست داده است. حالا پیریخ مذکور تقریبا 9 متر در یک سال عقب رفته سطح آن تا 4 متر پس می شود. پیریخ دوم در حوزه آب خینگو کوگاچ از سال 1969 تا سال 1991 143 متر عقب رفته بیش از 100 میلیون متر مکعب یا 10% قسم خود را از دست داده است. از روی پیشگویی های اقلیم شناسان در دوره تا سال 2050 حرارت میانه هوا در منطقه 1-2 درجه بلند می شود. مساحت عمومی یخبندی در جمهوری در دوره مشاهده از سال 1930 تا 30% کم شده است. از روی بهاداری خدمات آب و هواسنجی دولت آسیای مرکزی جریان آب دریا در دورنمای دراز مدت می تواند از 5 تا 15% کم گردد. طوری که ذکر نمودیم آبشوی با صورت پیریخ‌ها بنا بر تغییریابی اقلیم و طرف گرمشوی هوا و بالاخره باعث افزایش حادثه‌های فوق‌العاده طبیعی و کم‌آبی دریاها گردیده. خواجگی خلق تاجیکستان نسبت به دیگر کشورها از این تغییریابی بیشتر آسیب پذیر است و حالا در شرایط تغییریابی اقلیم در مسئله نگهداشت ذخیره‌های آبی از جمله پیریخ‌ها ضرورت همکاری دسته‌جمعانه مملکت‌های آسیای مرکزی پیش آمده است. در آخر من همین را گفتنیم که در کانال اگروتک تیجی آبونه شدن را پادپیسات شدن را فراموش نکنید.